имрӯз боз як муждани тоҷик Бахтовар Сагизов дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни ҳаваскорон болои ринг баромад. Бахтовар Сагизов дар вазни 57 кило бо ҳарифи марокашии худ дар даври аввал майдондорӣ намуд. Тафсилот дар гузориш. аз 7 то 21 сентябри соли равон дар шаҳри Екатеринбурги Россия 25-ми чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни ҳаваскорон баргузор мегардад. Дар мусобиқаи мазкур 467 варзишкар аз 88 кишвари дунё ширкат меварзанд. Тоҷикистонро дар маъракаи фароҷаҳонӣ 4 варзишкар Бахтиёр Мирзо Муҳаммед дар вазни 75 кило, Бахтовар Сагизов дар вазни 57 кило, Шаҳбоз Неъматуллоев дар вазни 81 кило ва Баҳодур Усмонов дар вазни 81 кило намояндагӣ доранд. Дар рӯзи чоруми рақобатҳо Бахтовар Сагизов бо рақиби худ аз кишвари Марокаш Муҳаммад Ҳамуд дар вазни 57 кило ба майдон баромад. Дар ин набарди сахту сангин ҳарчанд кӯшиши Бахтовар барои ба даст овардани имтиёз зиёд буд, аммо варзишгари кишвари Марокаш Муҳаммад Ҳамуд бо бартарии 5-0 Бахтовар Сагизовро мағлуб сохта ба даври навбатӣ роҳи худро ҳамвор сохт. Ёдовар мешавем, ки дирӯз варзишгари дигари тоҷик Шаҳбоз Неъматуллоев ба рақиби шветсиягии худ Лиридон Нуҳа ғолиб омада аз рақиби хеш имтиёз ситонид. Фардо бошад Баҳодур Усмонов дар вазни 81 кило болои ринг мебарояд.